ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадаем ба канали Модари Меҳрубон. имрӯз ман барои худам камака харид мекунам духтаро ва хостам ки камтар бошам барои шумо маълумот битум чӣ хел ҳисоб кардан дар кор ҳамин именно программаи пиндовдода. шумо маълумоти пуррара дар давоми видео дида метавонед. А пока ҳозир ман шумодан нақл мекунам ки барои ҳамин программада чӣ хел регистратсия кардан дар кор ва чӣ хел банковский карта дар кор барои шумо, потому что шумо пешаи курса харидан барои шумо бисёриҳо хел маълумота намедиҳанд. шумо бояд обязательно барои ҳамин программаро скачат кардан номерои российский или номерои Қазоқистона дошта бошем, потому что ҳамин номери Қазоқистон и номери Россия кати регистратсия карда мешавад. ва агар як бор регистратсия кардагӣ бошанд ҳамин номер телефонтон кати дуюм бор уже регистратсия карда наметонистаед. ана дар бораи банковский карта духтаро, банковский карта шумо да именно ай банки Алиф банк бигиред. И необычная карта, карта Мир, карта Классик и хелео намешавад. Именно картай Gold дар корай, Visa Gold заказ мекунем. Ба фикрам ки тест тайёр мешавад. ҳамуро пайваст карда мешавад именно ҳамин программада. ва духтарако фаромӯш накунед, именно ҳамин программада шумо бояд каргоам пайваст кардантон дар корай. И нозукиёш ҳам ҳастай. касе да интересни бошад дар комментария саволотона нависонед, ма ҳаракат карда ҳаматона саволотонда оста оста ҷавоб мегардонам. Медароем пиндовдо, касе ки программаша дорен зеркнен. ма барои шумо имрӯз ҳисоб кардани ҳамин борои хитоя ёдтон метам, именно программаи пиндовдода. Так. Мисол мана ин сейчас. Мисол мана ҳамина. барои сахарница ва ҳамин хел чизо. Иҷа ҳозир нигоҳ кунед, лентада 74 юан нишон додестай. Именно ҳамида медароем, нигоҳ кунед. Вот здесь ценник истодай 74. ана вақте ки инаи сирхака меҷиқем, инаиҷа сирхак ҳастай. Инами сирхака меҷиқем сейчас. ма шумода бохушрутар нишонтон метам. мана ин сирхакда медароен. Так. Анаки нигоҳ кунед духтаро, хушрӯ аҳамиятен. Вот инаиҷа 74 зер мекунем. Инаиҷа яктага бромад, всего лишь як штукаш 74 юанай. И дигар рангаш ҳамихел 74 юанай. Инаиҷа уже 27 юан сетагаш. Диден? Дигар рангаш. Яъне сетагаш 27 юану 4 инай диден? А инаи 30 юанаш уже инай хелиай. Вот. Диден? Ина. Амада вот именно 27 юанаш маъқул шид. Медароем. Баъд нигоҳ кунед, ҳисоб кардани инами 27 чанд пул меояд ба назари шумо? Иҷа 2 юани дигар зиёдтӣ ҳисоб мекунам. Процент мегирада. Так, ҳисоб карданша ҳозир ман шумода нишон метиҳам. ма инай хеле программа дорам, ина конвертер нависондагиай медаром. нигоҳ кунед, инаиҷа тоҷики юан истодай. хелеш кунем ҳозир юан 27 буд, 20 даже 30 ҳисоб мекунем. Вот 30 юан 43 сомон, 44 сомон ҳисоб мешавада ина сомони кати. А если ҳозир ма русиш кати ҳисоб кунам, агар так Россия рубль, вот 30 юан 360 рублям ҳисоб кунем мешавада. ҳамин вай худаш 360 рубл мефрояда. ҳоли бе доставка духтарон. Так, баъд заказ карданша ҳозир нишонтон метам. вақте ки ҳамин чиза харидорӣ кардани бошен, именно инаи сирхака зер мекунен. уже ки аниқ карден инаиҷа штукша интихоб карден. мисол 2 сета хоҳен, инаи плюсака зер мекунен, зиёд шидан мегирам. баъд инаиҷара нигоҳ кунен. иҷа ҳозир бисёриҳо қатъи харид мекунен, барои ҳамо арзон мефроятона.
Так, сирхака ки зер кардем. Мо уже картама вадид кардагиям ҳамаша. Инеиҷа духтаро нигоҳ кунед. Диден 2 юан зиёдтӣ ҳисоб мекуна. 2 юан. Баъд инеиҷа сирхак аста. Инаи сирхака зер мекунем. Серақамаи картатон мебироя. Ҳамуна вадид мекунен. И пултон мегзара, боро заказ мекунен. Тамом. ана духтарако даш ҳозир бо ягон чиз дига нишонтон метавам ҳисоб карданша. Мисол ягон хел пастелное бельё ҳозир мековем. Самое арзонтарша духтаро, потому что ҳар яке мо чизи арзон мековем якум бор заказ карданда. Поэтому сейчас посмотрим. Ҳозир так. Именно инами пастельное бельёро вай мекунем. Простынеки на резинках ҳастайку. Анаам хелиё. Так, бинен дариҷа. Ҳозир 7-8 буд. Дариҷа боша болода 7 то 22 ра нависондагӣ айда, то 22 юана ҳастай. Так, мо ҳозир дариҷа якум навбат бояд рангоша интихоб карданмон дар корай. Самый чхел бигӯм бачени дилтон ранга интихоб мекунен. Потом дар иҷа поёнда размеро ҳастай. Уже размерошона нигоҳ кунен. Инаиҷа ба шумо нишон додистам. Нархошон кати. Здесь нархош, а и тарафашда, тарафи чапда размероша 2 метр, 2,20 инам хелис. Аймо кроват 2,20 айда. 2,20 муддатогре мегира. И ценникша бинен болода и ваз мешава. Так, вот здесь уже ма оплатит кардам. Нигоҳ кунен. Ҳозир инаиҷа серақама вайтона котона вадид мекунен ва пардохт мекунен. Всё, айма картам закрепит кардагия, сразу пулон гузашт духтаро. Ина баъд ссилкара скопировать мекунен и вайтонда карготонда равон мекунен, чтобы огоҳ бошад чи заказ кардагиен чи не. ҳамиҷа наворат ба охира мерасонам дӯстон. Худо нигаҳбонтон бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошед.